душанбе маркази дунёи тоҷик бӯстони ту, ҷаҳони хуррамиву шабчароғи тоҷикони ту, ту маъвои диливу махази кони равони ту, душанбе мулки шоирзодаву достони ту. бо арзи дуруд ва адаб ба хидмати шумо ҳамватанони азиз ва бинандагони гиромии шабакаи телевизионии варзиш, гузориши мустақими худро аз рӯзи якуми мусобиқаи қаҳрамонии осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ оғоз мекунем. нахуст биёед ба масири ҳаракати варзишгарон таваҷҷӯҳ кунем ва нуқтаи оғоз ё ба истлоҳ старт майдони дӯстӣ ва назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ аст. аз он ҷо варзишгарон то ба гардиши меҳмонхонаи Серена мераванд ва аз он ҷо албатта ба самти чап тоб хӯрда баъдан ҳаракати худро пурра тавассути хиёбони Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ давом медиҳанд ва то ба маҳаллаи албатта Чорбоғ рафта мерасанд. дар ин байн албатта варзишгарон дар назди боғҳои албатта Аҳмади Дониш ва ҳамчунин баъдан Садриддин Айнӣ ва дигарҳо гузашта масири ҳаракати худро чӣ тавре болотар ишора кардем, то гардиши маҳаллаи Чорбоғ давом медиҳанд ва аз он ҷо тавассути маҳаллаҳои дигар роҳ пеш мегиранд то ба назди қасри теннис ва маҷмӯаи обии шаҳри Душанбе ва баъдан боз тавассути хиёбони марказӣ онҳо аз гардиши донишгоҳи аграрӣ роҳ пеш мегиранд ба сӯи майдони дӯстӣ ва назди шоҳ муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ ки ин ҷо нуқтаи ниҳоии ҳаракати варзишгарон хоҳад буд. ногуфта намонад ки мусобиқаи қаҳрамонии осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ аз 25 то 30 март дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад ва дар ин мусобиқа иштироки беш аз 400 варзишгар аз 27 кишвари қора дар назар аст. ҳоло барои мо шумо феҳристи дастаҳое ки дар рақобатҳои имрӯза иштирок мекунанд нишон дода истоданд. 7 даста имрӯз дар рақобатҳо дар умум иштирок мекунанд ва дар ҳайати ҳар кадоме аз онҳо 4 варзишгар албатта сабти ном шудааст. нахуст ҳайати дастаи Ироқ рақобатҳоро оғоз мекунад ва бояд бигӯям ки тибқи ҳамон қоидаҳои маъмули ин риштаи варзиш дастаҳое ки нисбатан пурқувват ҳастанд ва дастаҳое ки нисбатан таҷрибаи бештар доранд онҳо иштироки худро дар охир оғоз мебахшанд ва чӣ тавре мо медонем ва қаблан ҳам аз иштироки дастаҳои мардона маълум буд ҳайати мунтахаби қазоқистон аслан пурқувват аст дар осиё ва ҳамчунин дар ҷаҳон ҳам ҷойгоҳи хосаи худро онҳо доранд. аз ин хотир онҳо охирин шуда ба рақобатҳо мепардозанд ва дар ин байн баъд аз Ироқ ки аввалин шуда ба масир мебароянд ҳамчунин варзишгарон аз кишварҳои Ҳиндустон, Индонезия, Эрон, Узбекистон ва Муғулистон ба рақобатҳо мепардозанд. ҳайати дастаи аввал инак рақобатҳоро шурӯъ карданд. биёед ба он варзишгароне ки ин тимро муаррифӣ мекунанд бори дигар таваҷҷӯҳ кунем. албатта Ҳозим Маҳдӣ таҳти рақами 56, рақами 57 Али Муҳаммад, рақами 58 Содиқ Мустафо Содиқ Навзод ва рақами 59 Ал-Риқоби Абдулҳудур Аҳмад ба ҳисоб мераванд ки дар ҳайати мунтахаби Ироқ онҳо номнавис шуданд. ҳайати дастаи дуюм аз кишвари Ҳиндустон ҳастанд ва онҳо бо фосилаи 3 дақиқа аз ҳайати Ироқ албатта ба рақобатҳо мепардозанд. ман як чизи бисёр муҳимро дар сабқатҳо ё пойгаи велосипедронӣ барои шумо бояд ишора кунам ки дастаҳо албатта бо танаффусе ки байнашон ҳаст рақобатҳоро оғоз мекунанд, аммо нуқтаи ниҳоӣ ба хати марра расидани иштирокчии чоруми даста ҳамчун нуқтаи ниҳоӣ ва натиҷаи умумии даста ҳисобида мешавад. яъне он варзишгаре ки аз ҳайати даста аввалин шуда ба хати марра мерасад натиҷаи ӯ не балки натиҷаи варзишгари чорум ҳамчун натиҷаи ниҳоии ин даста ба эътибор гирифта мешавад. аз ин хотир ин ҷо рақобати даставӣ аст ва бояд паҳлӯ ба паҳлӯи якдигар варзишгарон мубориза баранд ва дар рақобатҳо иштироки бисёр хуби онҳоро мо шумо бояд бубинем. ҳамзамон бо ин ногуфта намонад ки албатта иштироки варзишгарон
метавонад дар ин ришта албатта дар ҳайати даста аз 4 то 6 нафар иштирок кунанд, аммо дар қаҳрамонии осиё ҳамон тавре ки мебинем аксари дастаҳо ва сиёди мураббиён ба хулосае омаданд ки танҳо 4 нафарӣ дар ҳайати дастаҳо ҳузур дошта бошанд ва ин дар умум албатта маълум аст ки қаблан ҳар кадоме аз онҳоро месанҷанд, ҳам муҳандисон ва ҳам боз гурӯҳи дигари нозирон ва баъдан иштироки онҳо иҷоза дода мешавад. ҳоло ҳайати мунтахаби Ҳиндустон барои оғози рақобат тайёр мешаванд. дар ҳайати ин тим таҳти рақами 9 Ҷон Навин, рақами 10 Панвард Арвин, рақами 11 Манҷид Кумар, рақами 14 Манҷид Синх албатта сабти ном шуданд ва баъд аз чанд лаҳза ба рақобатҳо варзишгарони кишвари Ҳиндустон низ мепардозанд ки гуфтем онҳо имрӯз дуюмин шуда бояд ба масир бароянд. ва дастае ки албатта барои тай кардани масофа вақте аз ҳама камтарро сарф мекунад, ҳамчун ғолиб эътироф мешавад. тӯли масофа бошад аз нуқтаи аввал яъне старт то ба нуқтаи анҷом яъне финиш 24 километрро ташкил мекунад. бинандагони гиромӣ, ва инак дастаи дуюм ҳам ба рақобатҳо оғоз мебахшад. баъд аз чанд лаҳза мову шумо боз идомаи ин рақобатҳоро бо ҳузури варзишгарон аз кишварҳои Ҳиндустон, Эрон, Узбекистон ва Муғулистону Қазоқистон мутаваҷҷеҳ хоҳем шуд. дар рӯзи аввали баргузории қаҳрамонии осиё, ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, варзишгарон ибтидо дар рақобатҳои даставӣ миёни мардон бо ҳам сабқат мекунанд ва баъдан боз варзишгарон дар рақобатҳои даставӣ миёни бонувон бо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. сипас баъд аз нисфи рӯзӣ мо шуморо рақобатҳо бо иштироки варзишгарони паралимпӣ интизор аст ки он ҷо ҳам мардон ва занон бо ҳам нерӯсанҷӣ хоҳанд кард. инак дастаи сеюм барои оғози рақобатҳо тайёрӣ мебинад ва ин тими миллии Индонезия аст ки чӣ тавре гуфтем дар ҳайати 4 нафар варзишгар барои оғози ин рақобатҳо тайёр ҳастанд. ҳайати пурраи тими мазкурро ҳам ба шумо муаррифӣ хоҳем кард, вале пештар аз он бояд ёдовар шавам ки тими Индонезия ҳам таҷрибаи бисёр хуби иштирок дар қаҳрамониҳои қаблии осиёиро дорад. ин нукта ҳам ногуфта намонад ки таи 2 соли охир қаҳрамонии осиё дар ин риштаи варзиш баргузор намешавад бо сабабҳои барои мову шумо маълум, яъне бемории дунёгири ковид. бори охир соли 2019 кишвари Узбекистон ва хосатан пойтахти он шаҳри Тошканд макони баргузории қаҳрамонии осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ интихоб шуда буд ва инак баъд аз фосилаи начандон тӯлонӣ дигар бора қаҳрамонии осиё сурат мегирад ва ин мусобиқа шуруъ аз соли 1963 дар қитъаи паҳновар ва бузурги осиё роҳандозӣ мешавад. тақрибан ҳар сол бетанаффус сурат мегирифт. бо сабабҳои барои мо шумо маълум баъзе аз солҳо албатта ин рақобатҳо доир нашуданд, аммо таи солҳои охир мо медидем ки ҳамасола оид ба ин риштаи варзиш рақобатҳо сурат мегирифтанд ва инак боиси шодиву хурсандии тамоми аҳли Тоҷикистон ва хосатан дӯстдорони варзиш аст ки бори аввал кишвари азизи мо ҳам макони баргузории рақобатҳои қаҳрамонии осиё оид ба ин риштаи бисёр зебо ва диданӣ ки шомили барномаи бозиҳои олимпия ҳам ҳаст ба ҳисоб меравад. ҳайати мунтахаби Индонезия Айман Шайдӣ таҳти рақами 4, рақами 5 Ван Арт Бернард, рақами 6 Кусума Ютха Тери, рақами 7 Прайого Делтон Нур Ориф ба ҳисоб мераванд. ба ин тартиб 4 варзишгар ин тимро бояд муаррифӣ кунанд. вақте ба пуррагии ҳайати ҳамаи 7 дастаи иштирокчӣ рақобатҳоро оғоз мекунанд, баъдан бевосита мо шумо имкон пайдо мекунем ҷараёни боз ҳам ҳаракати варзишгаронро дар қитъаҳои ҷудогона албатта пешниҳоди шумо кунем ва он ҷо боз шумо имкон пайдо мекунед ки бо ҷараёни ҳаракати варзишгарон ва чӣ гуна вақтро гӯем дар бо кадом нишондиҳандаҳои вақт албатта тай кардани масофаро аз сӯи ин варзишгарон бубинед.
хуб, ҳайати дастаи якум Ироқ аллакай барои мо шумо нишон дода мешавад, ки беш аз 1 километр масофаро аллакай онҳо тай карданд ва бояд бигӯям, ки дар ҳар кадоме аз нуқтаҳои муҳими ҳаракати варзишгарон дастгоҳҳои наврбардории шабакаҳои телевизионии мо насб шуданд ва он ҷо мо имкон пайдо мекунем то бо вақти сарф карда ва ҳамчунин он ҳаракате ки варзишгарон доранд аз наздик шуморо ошно намоем. ҳоло ҳаракати варзишгарони кишвари Ироқ, дастае ки аввалин шуда рақобатҳоро оғоз кардан, барои мову шумо боз ҳам нишон дода мешавад, ки онҳо тавассути хиёбони марказии пойтахти кишварамон, хиёбони Абу Абдуллоҳ Рудакӣ ҳаракати худро давом дода истоданд. ҳайати дастаи чорум инак барои оғози рақобат тайёрӣ мебинад. Ин дастаи мунтахаби Эрон аст ва дар ҳайати ин тим чӣ тавре мо медонем варзишгарони бисёр ботаҷриба ҳастанд. Аслан дар рақобатҳои инфиродӣ бештар агар таваҷҷӯҳ карда бошед, дар мусобиқаҳои гузашта ҳайати варзишгарон аз ҷумҳурии исломии Эрон бисёр ҳунарнамоии арзанда доштанд ва аз ҷумла дар мусобиқаи қаблии чемпионати Осиё дар шаҳри Тошканд онҳо тавонистанд соҳиби як медали биринҷӣ шаванд. ҳайати Эрон барои мо шумо муаррифӣ мешавад. инҷо дар ҳайат Мирсамад Пурсаидӣ таҳти рақами 15, рақами 16 Беҳном Орион, рақами 17 Муҳаммад Исмоил, рақами 18 бошад Муҳаммад Ганҷханлу қарор доранд, ки дар якҷоягӣ онҳо имрӯз ба рақобатҳо мепардозанд. хуб, боз ҳам дастае ки аввалин шуда ба рақобатҳо оғоз карда буд, барои мо шумо нишон дода мешавад. аллакай онҳо дар гардиши донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур буданд ва инак ҳаракати онҳо тавассути хиёбони марказӣ ба самти маҳаллаи Чорбоғ давом дорад. ва дар ин байн дастаи чорум ҳам ба рақобатҳо мепардозад. чӣ тавре гуфтем, ҳайати Эрон бисёр пурқувват аст ва имрӯз онҳо бо дар назардошти он ки гӯем таҷрибаи бисёр хуб ҳам доранд ва иштирокчиёни дуюмии мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳастанд, бояд дар баробари дастаи Қазоқистон ва ҳамчунин тими Муғулистону Ӯзбекистон баҳри медал мубориза баранд. ногуфта намонад, ки албатта дар ин мусобиқа чӣ тавре гуфтем 7 даста иштирок карда истодаанд, ки имкон ҳаст барои Эрон ҳам то дар қатори беҳтаринҳо худро сабти ном кунад. аз нуқтаи оғози рақобатҳо, яъне назди муҷассамаи асосгузори нахустин давлати Тоҷикон Шоҳ Исмоили Сомонӣ то ба гардиши меҳмонхонаи Серена масофаи таъиншуда 1.3 километрро ташкил мекунад ва баъдан нуқтаи баргашти варзишгарон то ба майдони дӯстӣ 2.6 километр аст. ба ин тартиб боз онҳо тавассути хиёбони марказӣ ҳаракатро давом медиҳанд ва чӣ тавре мебинем, боз масофаҳои дигари таъиншуда ҳамин тартиб тай шудан мегирад ва инак беш аз 5 километр масофаро варзишгарони кишвари Ироқ аллакай тай карданд, ки барои мо шумо дар ин бора ҳам иттилоъ дода истоданд. хуб, ҳайати дастаи Эрон инак аз гардиши меҳмонхонаи Серена боз ҳам ба шоҳроҳи асосӣ тоб хӯрданд ва ҳаракати худро акнун чаҳоргонаи варзишгарони тими Эрон давом медиҳанд. хуб, дар навбат аст акнун тибқи феҳристи муқарраршуда ҳайати мунтахаби Ӯзбекистон ва ин тим ҳам таҷрибаи бисёр хуби иштирок дар сабқатҳои осиёӣ ва ҷаҳониро дорад, ки ҳайати онҳо ҳам бисёр мукаммал аст. болотар дар бораи ҳар кадоме аз варзишгарони ин тим ҳам истода мегузарем. хуб, ногуфта намонад, ки Муроҷон Холмуратов таҳти рақами 52 сабти ном шудааст дар ҳайати Ӯзбекистон ва дар баробари ӯ Раҳимбоев Қудрат уғли Беҳзодбек таҳти рақами 60, рақами 61 Фамовский Алексей ва рақами 62 Дмитрий Бачаров
сабти ном шуданд, ки дар маҷмӯъан ҳамин 4 гуна ҳайати мазкурро намояндагӣ мекунанд. хуб боз ҳам барои мову шумо ҳоло ҳаракати варзишгарони кишвари Эрон нишон дода мешавад ва ман болотар дар мавриди тактикаву тарзи ҳаракати варзишгарон дар рақобатҳои даставӣ боз муфассал истода мегузарам. фазои умумии пойтахти кишварамон ва барои мову шумо бори дигар оғози ҳаракати варзишгарони кишвари Узбекистон пешниҳод мешавад. танҳо ду дастаи дигар боқӣ монданд. Инҳо ҳайати дастаҳои Муғулистон ва Қазоқистон аз ибтидо албатта тибқи нақша иштироки 12 даста мебоист сурат гирад дар рақобатҳои даставӣ, аммо чӣ тавре мебинем ҳайати баъзе аз дастаҳо мукаммал набуд ва баъзе аз тимҳои дигар боз мушкилиҳои муайяни худро доштанд ва дастандаркорон ба хулосае омаданд ки ҳамон тимҳое ки пурра ҳастанд ва тайёранд барои иштирок ва ҳайати даста сафарбар шудааст, иштироки онҳо албатта сурат гирад ва ин бо вуҷуди кам будани дастаҳо аммо ҷаззобияти ин мусобиқаро ҳеҷ гоҳ коҳиш ва коста намегардонад. бинандагони гиромӣ, ба он хотире ки ҳайати дастаҳои аслан пурқуввати осиёӣ мисли Қазоқистон, Муғулистон, Узбекистон, Эрон дар ин мусобиқа албатта ки ҳузур пайдо карданд ва имкон ҳаст ки мо шумо ҷараёни ҳунарнамоии беҳтарин варзишгарони қораро дар 40-умин чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ дар пойтахти кишвари азизамон шаҳри Душанбе якҷо бубинем. хуб, инак ҳайати дастаи шашум барои оғози рақобатҳо тайёрӣ мебинад. тими миллии Муғулистон ва баъд аз чанд лаҳза ба оғози ҳаракати онҳо ҳам таваҷҷӯҳ хоҳем кард. ҳаракати варзишгарони кишвари Ироқ бошад ҳамоно давом дорад. албатта бо дар назар дошти он ки тафовут дар оғози ҳаракат байни ҳар кадоме аз дастаҳо 3 дақиқагиро ташкил мекунад, ироқиҳо пешсаф боқӣ мемонанд ва ҳатто аз эҳтимол дур нест ки ба нуқтаи ниҳоӣ, яъне хатти марра ё ба истлоҳ финиш онҳо аввалин шуда ҳам бирасанд. аммо натиҷаи беҳтарин аз ҳисоби ҷамъи натиҷаи варзишгарон, яъне хосатан варзишгари чаҳоруме ки ба хатти марра расида меояд ҳисобида мешавад. аз ин хотир ҳангоми муайян кардани ғолиб шумо бинандагони гиромӣ дар ин замина фикр дорам саросима нахоҳед шуд ва ҳатман то ба поёни гузориш моро ҳамроҳӣ мекунед ва мо бо қиёси натиҷаи варзишгарон ва муддати вақте ки онҳо тай карданд барои расидан ба хатти марра ба шумо ғолибонро дар рақобатҳои имрӯза муайян хоҳем кард ва якҷо баъдан маросими ҷоизасупориро ҳам тамошо мекунем. дар ҳайати дастаи мунтахаби Муғулистон варзишгарони зерин ҷамъ омаданд. инҳо Санбаяр Ямбалямац рақами 28, рақами 29 Батмунх Марал Эрден, рақами 31 Батсихан Таксбаяр ва рақами 32 Эрденбад Билгунҷаргангл. ва дар умум чӣ тавре ишора шуд, ин тими шашум аст ки инак ба рақобатҳо мепардозад ва баъд аз чанд лаҳза яке аз пешсафони асосии тими миллии Қазоқистон ҳам бояд ба рақобатҳо оғоз кунад. дар ҳайати тими миллии Қазоқистон ҳам варзишгароне ҳастанд ки ба таври инфиродӣ натиҷаҳои бисёр хуб ба даст оварданд. барои мисол Евгений Гидич ки дар қаҳрамонии гузаштаи Осиё тавониста буд соҳиби медали тилло шавад дар рақобатҳои инфиродӣ ва ҳам албатта боз варзишгари дигар Даниил Фоминих ки ӯ ҳам дастовардҳои бисёр калон дорад, қаҳрамони Осиё мебошад ва баъдан худи ҳайати Қазоқистон дар рақобатҳои гузашта дар ҳайати дастави миёни мардон тавониста буданд соҳиби нишонӣ тилло шаванд. аз ин хотир ҳайати бисёр пурқуввати онҳо дар ин мусобиқа боз ҳам иштирок мекунад. гӯем хато нахоҳад буд. тақрибан дигаргунӣ ҳам нест. Евгений Гидич
дар ҳайат ҳузур дорад. дар баробари ӯ Юрий Натаров боз иштирокчиёни дигар ҳастанд. ҳоло барои мо шумо ба таври пурра ҳайати тими муғулистон бори дигар ёдовар шуданд коргардон ки кадом варзишгарон ин тимро дар мусобиқаи имрӯза намояндагӣ карда истоданд. хуб, дар баробари он ду варзишгаре ки болотар ёдовар шуданд, инчунин Игорь Чажан ва Евгений Фёдоров дар ҳайати тими Қазоқистон бояд ба рақобатҳо оғоз кунанд. чаҳор варзишгар аз кишвари Ироқ ки ҳайати тими миллии ин кишварро ташкил мекунанд, ҳоло рақобатҳоро давом дода истоданд. албатта масири муқаррар шуда пурра яксон ва ҳамвор нест ва одатан дар мусобиқаҳои риштаи велосипедронӣ ҳамин гуна ҳолат зиёд дида мешавад ки аз баромадан ба баландиҳои муайян, теппаҳои муайян вобастагӣ хоҳад дошт ва инам албатта аз омодагии иродаи варзишгарон ва сатҳи рақобатпазирии онҳо дарак медиҳад. хуб, нисфи масофаро тай мекунанд варзишгарони кишвари Ироқ ва онҳо ба маҳаллаи Чорбоғ инак расиданд. бинандагони гиромӣ, ва нуқтаи баргашти онҳо ҳам ҳамакнун шурӯъ шуд. яъне 12 километри масофа аллакай аз ҷониби онҳо сипарӣ гардид ва танҳо баъд аз он ки нисфи масофаро дастаи якум сипарӣ мекунад, дастаи дуюм албатта баъдан ба ин тартиб масофаҳоро тай карда омадан мегиранд. аз ин ба баъд акнун натиҷаи варзишгарон аз ҳунару маҳорат ва талоши онҳо вобастагии калон хоҳад дошт. ҳамзамон бо ин ногуфта намонад ки ҳайати дастаи охирини иштирокчӣ тими Қазоқистон ҳам рақобатҳоро давом доданаш аллакай маълум шуд ва интизори он мешавем ки бо кадом натиҷаҳо онҳо нуқтаҳои аввали муқарраршударо тай мекунанд. ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон бартар аз дидори рӯи дӯстон. ҳеҷ талхӣ нест дар дил талхтар аз фироқи дӯстони пурҳунар. воқеан ҳам имрӯз ин варзишгароне ки аз кишварҳои гуногуни осиёӣ ба сарзамини қадимиву ҳамешаҷавони мо Тоҷикистон ташриф оварданд, дар баробари иштирок дар ин мусобиқа боз барои мо ба ҳайси меҳмони ифтихорӣ ва дӯстони пурҳунаре мебошанд ки ҷиҳати муаррифӣ намудани пойтахти азизамон шаҳри Душанбе ва Тоҷикистони офтобӣ саҳми арзандаи худро мегузоранд. эй дӯст, биё баҳри тамошои Душанбе, бешубҳа ту ҳам мешавӣ шайдои Душанбе. ин шаҳр шаҳри бахт аст, ин шаҳри тоҷу тахт аст. зинро ҳамеша гӯем шукронаи Душанбе. ҳоло ки дар Тоҷикистони азиз таҷлили Наврӯзи Фархундапай идома дорад, месазад ёдовар шавем ки яке аз оинҳои асосии ин ҷашни ҳамакнунҷаҳонӣ маҳз барпо кардани мусобиқоти гуногуни варзишӣ мебошад. агар тӯли солҳои қаблӣ дар арафаи ин иди бостониямон аслан варзишгарон дар намудҳои суннатии варзиши миллӣ бо ҳам рақобат мекарданд, пас имсол шаҳри Душанбе дар рӯзҳои истиқболи соли нави аҷдодиямон макони баргузории ду мусобиқаи бузурги қоравӣ, яке чемпионати осиё оид ба кураш рӯзҳои 19-20 март ва дигаре чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ ва паралимпӣ интихоб шуд, ки инам баёнгари он аст ки чӣ гуна мо ба пешрафтҳои муайяне ноил шуда истодаем дар ҳамаи арсаҳои ҳаёт ва ин чизро албатта конфедератсияҳои варзишии гуногуни осиёӣ ба эътибор гирифта ба мо бовар мекунанд ва макони баргузории мусобиқаҳои гуногуни қоравиро маҳз Тоҷикистон интихоб мекунанд ки ин барои ҳам боло бардоштани обрӯву нуфузи кишвар дар сатҳи байналмилалӣ ва ҳам равнақ бахшидани ин ё он риштаҳои варзиш саҳми бағоят боризу арзандаи худро мегузорад. ҳайати дастаи Қазоқистон ки аз ҳама тими пурқувват ҳастанд, инак баъд аз нуқтаи аввали баргашт боз дар назди хиёбони дӯстӣ, майдони дӯстӣ ва баъдан тавассути хиёбони дӯстӣ
тавассути хиёбони рӯдаки масарат бинандагони гиромӣ ҳаракати худро давом медиҳанд. Инҷо ҳаракати варзишгарон аз ҷумҳурии исломии Эрон акнун барои мову шумо нишон дода мешавад, ки чаҳоргонаи варзишгарони ин тим таҳти рақами 4 имрӯз рақобатро оғоз карданд. болотар аз таърихи баргузории рақобатҳои ин риштаи варзиш дар осиё ёдовар шудем ва ногуфта намонад, ки аввалин маротиба чемпионати осиёи ба велосипедронӣ дар шаҳри Куала-Лумпури Малайзия сурат гирифта буд соли 1963. ибтидо албатта дар 2 сол як маротиба мусобиқа роҳандозӣ мешуд ва баъдан дастандаркорон ба хулоса омаданд, ки аз соли 1999 ин тараф ҳар сол як маротиба қаҳрамонии осиё сурат гирад. то соли 2016 рақобатҳо дар риштаи велосипедронӣ ҳам дар шоҳроҳ ва ҳам дар масири кӯтоҳ дар якҷоягӣ гузаронида мешуд ва шурӯъ аз соли 2017 онҳо дар шаҳрҳои гуногун акнун сурат мегиранд. ва аз ҷумла барои мисол дар соли 2019 агар шаҳри Тошканди Ӯзбекистон макони баргузории чемпионати осиёи ба велосипедронӣ миёни варзишгароне бошад, ки дар шоҳроҳ рақобат мекунанд, пас шаҳри Ҷакартаи Индонезия бошад макони баргузории рақобатҳо дар масири кӯтоҳ ё трек ба истлоҳ сурат гирифта буд. дастаи Ироқ ҳамон тавре ки болотар ҳам ишора кардем, тиме ҳастанд, ки аввалин шуда рақобатҳои имрӯзаро шурӯъ карданд ва инак варзишгарони ин даста ҳоло ҳаракати худро давом медиҳанд. аз байни варзишгарони кишвари Индонезия яке каме аз ҳамтимони худ қафо мондааст. ин варзишгаре аст, ки таҳти рақами 4 номнавис шудааст, Айман Каҳайдӣ, ва ӯ бояд талош кунад ҳарчи барвақттар ба ҳамтимони дигараш наздик ояд. инак варзишгарони дастаи пешсаф тавассути чарх задан аз назди ширкати истеҳсоли обҳои нӯшокӣ ташнашикани Сиёма тавассути роҳе, ки албатта онҳоро ба гардиши донишгоҳи аграрии Тоҷикистон мебарорад, ҳаракати худро давом дода истоданд. дар паҳлӯи рости онҳо ҳамон тавре ки ба шумо ҳам маълум аст, боғи ботаникии Тоҷикистон ҷогир аст ва албатта инҷо ҳам ҳангоми баромадан каме дучори мушкилӣ мешаванд варзишгарон, ба он хотире ки хо нохо каме аз нигоҳи мавқеи ҷойгиршавӣ ба баландӣ ҳаракат кардан ва ин масофаро тай кардан мушкилиҳои муайянеро пеш меорад барои ин варзишгарон. ҳайати дастаи Эрон ҳоло дар якҷоягӣ муборизаро давом дода истодаанд. инчунин баъд аз онҳо дастаҳои Ӯзбекистон ва Муғулистон ҳам пай дар ҳам рақобатҳоро давом медиҳанд. аз ибтидо бинандагони гиромӣ тибқи нақша мебоист тӯли масофаи муқарраршуда дар рақобатҳои даставӣ 42 километрро ташкил кунад ва баъдан онро ихтисор карданд то ба 24 километр.
яъне дар назар дорам як даври пурраи рақобати варзишгаронро. ҳамчунин миёни бонувон ҳам дар ҳамин масофа рақобатҳо бояд сурат гирад ва одатан чемпионатҳои ҷаҳон ва қитъавӣ дар ин риштаи варзиш дар масофаҳои аз 20 то 40 километр сурат мегиранд. дар ҳайати ҳар кадоме аз дастаҳо чӣ тавре болотар ишора кардам аз 4 то 6 варзишгар метавонанд дар рақобатҳо иштирок кунанд. ҳайати дастаи Ироқ барои мову шумо ҳоло нишон дода мешавад ва инҷо танҳо 3 варзишгар ҳоло рақобатро давом дода истоданд. ногуфта намонад ки ҳар кадоме аз варзишгароне ки дар ҳайати даста ҳастанд нақши муайяни худро доранд. онҳое ҳастанд ба ислоҳ грегерҳо ном доранд, варзишгароне ки ҳар як 15 дақиқа ҷойро бо ҳамдигар иваз мекунанд ва онҳо аслан варзишгари пешсафи худро дар байн нигоҳ медоранду дар рақобатҳои даставӣ барои мисол вақте мо дар мусобиқаҳои машҳури ҷиро ди Италия Vuelta ҳамчунин рақобатҳои бисёр машҳури Тур де Франс вақте мебинем бисёр рақобатҳои диданӣ ва ҷолибро пешниҳод мекунанд варзишгарон ва дастаҳо муборизаи бисёр ҷиддӣ мебаранд баҳри аввалин шуда ба хати марра расидан. инҷо кӯмаки якдигар албатта бисёр муҳим аст. боз аз оне ки шоҳроҳ чӣ гуна аст вобастагӣ дорад ки кадоме аз варзишгарон аввалин шуда ба хати марра мерасад. ба он хотире ки ҳастанд варзишгароне ки дар ҳаракат дар масирҳои гӯем нисбатан баландкӯҳ мутобиқ ҳастанд ва ҳастанд варзишгароне ки метавонанд дар ҳамвориҳо суръатафзоии баланде намоянду аз дигар ҳамдастаҳои худ беҳтару хубтар ҳаракат кунанд. боз баъзе аз дастаҳои дигар кӯшиш мекунанд пешсафи худро дар марказ нигоҳ доранд. зимни ҳаракат аз вазиши боду борон онҳо ба қадри зарурӣ ҳифз мекунанд ӯро, то ин ки ӯ қувваи камтар сарф кунад барои тай кардани масофа ва танҳо дар нуқтаи расидан ба хати марра роҳро барои ӯ ҳамвор мекунанд ва иҷозат медиҳанд ки ӯ аз миёни варзишгарони дигар ҳаракат карда аввалин шуда ба хати марра расад. ва дар баробари ин бояд бигӯям ки дастаҳо аз нигоҳи тактикӣ бисёр муборизаҳои ҷиддӣ мебаранд баҳри он ки кадоме аз онҳо аввалин шуда ба хати марра бирасанд, чун онҷо кӯшишҳои ба ислоҳ халал расондан ба дастаҳои ҳариф ҳам баъзе вақт дида мешавад. инҷо ҳамон ҳолате ки болотар ишора кардем, яъне баъд аз 15 дақиқаи ҳаракат яке аз варзишгароне ки пешсаф буд ҷоро ба нафари дигар медиҳад ва ба ин тартиб ӯ мераваду ба гӯем қафо ҷо мегирад ва аз паси ин варзишгарон ҳаракатро давом хоҳад дод. инам тактикаи маъмулии ҳаракати ин варзишгарон аст ки вобаста ба ҳар кадоме аз масофаҳои муқарраршуда ва ҳамчунин тай кардани як миқдор роҳи муайян гардида онҳо ҷойҳои худро иваз мекунанд. хуб, ҳоло ба пуррагӣ мо ҳаракати он варзишгаронеро акнун интизор мешавем ки бояд имкони гӯем пешсафиро дар дасти худ нигоҳ медоранд. дастаи Ироқ ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст аввалин шуда рақобатҳои имрӯзаро шурӯъ кард ва инак онҳо ба нуқтаи ниҳоӣ ҳам хело наздик омада истодаанд. то расидан ба хати марра чандон вақти зиёде боқӣ намондааст. инак тавассути фурӯшгоҳи марказии тоҷикистон онҳо гузашта ба назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ ва майдони Дӯстӣ пойтахт наздик меоянд. натиҷаи дастаи аввал албатта муҳим хоҳад буд ва тавассути он мо имкон пайдо мекунем то натиҷаи дастаҳои дигарро қиёс намуда натиҷаи аз ҳама беҳтаринро барои шумо баъдан дар ниҳояти кор албатта муайян созем.
خب چطور بالاتر اشاره کردم بینندگان گرامی اینک به نقطه اول اومده رسیدند ورزشکاران از کشور عراق و از پس آنها اشتراکچیان دیگر که طبق نمان فهرست ابتدایی از کشور هندوستان هستند رقابت رو دوام میدهند. در هیئت هندوستان جان نیوان، اروین پانوار، منجیت کومار و منجیت سینغ نامنویس شدند و اینک چطور میبینیم حالا اشتراکچیان از کشور هندوستان هم دور اول رو به آخر میرسانند. دسته که آخرین شده به رقابت‌های امروز پرداخته بود تیم قزاقستان اینک نصف مسافه رو طی کرد حتی بیشتر از اون رو و بعد از اون که توسط محله چهارباغ اونها باز برگشتند رو حرکت خود رو دوام داده ایستادند سوی خط نهایی مرحله مسابقه امروزه. اشتراکچی آخرین از هیئت هندوستان اینک حالا به خط مرحله میرسد. در برابر آنها البته بینندگان گرامی باز دسته‌های هندوستان و ایران سپس ازبکستان، مغولستان و قزاقستان باید به همان ترتیبی که رقابت را آغاز کردند مسافه مقرر شده را میباید طی کنند. اینجا چطور گفتم از هنر و مهارت اشتراکچیان وابستگی خواهد داشت. البته در این رشته ورزش طبق نشان دهنده‌های آماری که روی دست است یک ورزشکار میتواند تا 58 کیلومتر در یک ساعت سرعت افزایی کند. بعضی وقت البته یعنی سرعت میانه عمومی او در یک مسیر مقرر شده میتواند تا همین درجه بلند هم باشد. ولی همزمان با این البته این چیز از همان شیب و فرازهای مسیری مقرر شده یعنی بلندی و پستی های مقرر شده وابستگی خواهد داشت. طبیعی است که به بلندی آنها آهسته تر و دیرتر میبرایند و وقتی زیاد هم صرف میکنند و هنگامی رو به شیب حرکت کردن باشد سرعت آنها بغایت بلند خواهد بود. در یک جایگی هیئت تیم ایران حالا حرکت رو دوام داده ایستادند. 3 نفری آنها رو میبینیم. نگفته نماند که تکنولوژی آماده کردن ولاسپید ها هم البته خیلی سایقل یافته است. این شب و روز در تمام کشورهای دنیا ورزشی هر کدام از این ولاسپیدهای ورزشی که مقرر شده است میتواند به نهایت گران هم باشد و فدراسیون جهانی این رشته ورزش تصمیم گرفت به خاطر آنه که شانس دسته ها رو در عموم برابر کند به خاطر پایدار نگاه داشتن نمان پرینسیپ های ورزشی بعضی از نوگانی هایی که با البته جلب عالمان و دانشمندان زیاد و سفربر کردن گروهی بزرگ تکنیکی و تکنولوژی روی دست میآیند محدود کند. از این خاطر هم طی سالهای اخیر دیده ایستادیم که بعضی برابری در این زمینه دیده میشد. اما اگر شما با تکنولوژی آماده کردن هر کدام از جزءهای انامی ولاسپید توجه کنید پس میتوانید کاملا به جهانی دیگری وارد شوید که حتی ارزش بعضی از همین ولاسپیدها میتواند تا $1 میلیون هم
рафта расад ки ҳатто бо чунин велосипед дар бозиҳои олимпӣ иштирок карда буд як нафар аз варзишгарон дар соли 2008, аммо натиҷа надод ва баъдан тавре бисёриҳо дуруст ишора карданд, на велосипед балки варзишгар дар пойгаҳо ва мусобиқаҳо иштирок мекунад. яъне натиҷа бештар аз ҳама аз худи варзишгар вобастагӣ хоҳад дошт ва федератсияи ҷаҳонии велосипедронӣ ҳам дар ин замина тасмим дорад ки кор то ҳамон дараҷа саҳлу сода бошад ки як нафаре ки дӯстдори ин риштаи варзиш аст бо велосипеди оддии худ дар мусобиқаҳо иштирок карда тавонад. аммо бо вуҷуди ин баъзе аз маҳдудиятҳо ҳаст ва табиист ки чӣ тавре болотар ишора кардем барои омода кардани велосипедҳо ҳам донишу гӯем корҳои зиёди таҳқиқотӣ анҷом дода мешавад ва ҳамзамон маблағҳои бузург ҳам сарф мегардад. инак дастаҳои дигар ҳам ба навбат ба хатти марра наздик омада истоданд. бинандагони гиромӣ, ва тими миллии Эрон айни замон барои мо шумо нишон дода мешавад ки ба хатти марра омада мерасанд. пештар аз онҳо дастаи индонезияро дидем мо ва боз пештар аз онҳо ҳиндустону ироқ ҳам то ба хатти марра омада расида буданд. иштирокчиёни навбатӣ ин аз тими миллии ӯзбекистон ҳастанд. муродҷон холмуродов, раҳимбоев қудрат, алексей фомовский ва дмитрий бачаров. маъсалан ҳамин чаҳоргона имрӯз рақобатҳоро оғоз карда буданд дар ҳайати аввалияи тими ӯзбекистон. се километри дигар маҳз аз ҳамин гардиш то ба хатти марра боқӣ мемонад барои варзишгароне ки ҳоло ҳаракат карда истоданд. ин варзишгарон аз кишвари муғулистон ҳастанд. сиянбаяр ямбил ямац, батмунх марал эрден, батсайхан тегшбаяр ва эрденбад билгун ҷаргал. тадриҷан бинандагони гиромӣ ҳамаи он дастаҳое ки имрӯз рақобатҳоро оғоз карда буданд ба хатти марра наздик шуда истоданд. албатта тафовуте ки дар лаҳзаи оғози ҳаракати онҳо буд ҳатман ба эътибор гирифта мешавад ва вақти беҳтарине ки дастаҳо барои тай кардани ин масофа дар умум сарф мекунанд ба эътибор гирифта мешавад. барои мо шумо боз ҳам намои умумии шаҳри зебову дилорои Душанбе, хосатан хиёбони марказӣ, он бори дигар нишон дода мешавад ки инҷо макони асосии баргузории рақобатҳо дар риштаи велосипедронӣ интихоб шудааст. ногуфта намонад ки рӯзҳои баъдӣ боз дар шоҳроҳ рақобатҳо дар масофаҳои нисбатан тӯлонӣ идома хоҳад ёфт ва умедвор мешавем ки сокинони гӯшаву канори дигари кишварамон ҳам аз ҳунарнамоии варзишгарони беҳтарини осиёӣ бархурдор мешаванд, ҳам дар пахши мустақими ин мусобиқа тавассути шабакаҳои телевизионии мо ва ҳам замон бо ин албатта тавассути гӯем ташриф овардан ба он нуқтаҳое ки иҷозат дода шудааст барои аз наздик дидан ва тарғиби варзишгарон баҳри натиҷаҳои беҳтар. хуб, ҳайати дастаи қазоқистон ҳам инак ба гардиши охирин расиданд ва ҳаракати
рости худро ҷониби майдони дӯстии пойтахт давом медиҳанд. тими муғулистон акнун барои мо шумо ҳоло нишон дода мешавад ки онҳо имрӯз шашумин шуда ба рақобатҳо пардохта буданд. яке аз варзишгарони дастаи қазоқистон аст, агар хато накунам, инҷо аз ҳамтимони худ хело қафо мондааст, танҳо дар гардиши маҳаллаи Чорбоғ. мазарат, ин варзишгар аз кишвари Ӯзбекистон буд. ҳайати дастаи қазоқистон ба пуррагӣ албатта ҳаракатро давом дода истоданд. бо сабаби он ки рангҳои кӯлоҳи варзишии онҳо якхела буд, каме дар лаҳзаи қаблӣ чӣ тавре мо дидем, дар як нигоҳ натавонистем муайян кунем ки ин варзишгар аз Ӯзбекистон аст ё аз Қазоқистон. ба ҳар ҳол имкони бозам аз наздик дидани ҳаракати ин варзишгарон баъдан барои мо шумо муяссар хоҳад шуд. инак дастаи навбатӣ ҳам ба хати марра наздик мешавад ва чӣ тавре болотар ишора кардем, ҳайати тими муғулистон ки имрӯз шашумин шуда ба рақобатҳо пардохта буданд, ҳоло ба хати марра омада расиданд. ва ногуфта намонад ки аз он варзишгароне ки дар гурӯҳ номнавис мешаванд дар ҳайати даста, агар 6 нафар иштирок кунанд, натиҷаи варзишгари чорум ки ба хати марра омада мерасад ҳамчун натиҷаи ниҳоӣ барои ин даста ба эътибор гирифта мешавад. ва агар 4 нафар иштирок кунанд, пас натиҷаи варзишгари сеюм ба эътибор гирифта мешавад. яъне дар аксари дастаҳо чӣ тавре шумо ҳам агар мушоҳида кардед, бинандагони гиромӣ, яке аз варзишгарон бо сабабҳои гуногун аз идомаи рақобатҳо дар масир аз ҳайати дастаи худ дур монд ё ин ки канор гирифт ва иштирокчиёни дигар бошад рақобатҳоро давом доданд. ҳайати тими Қазоқистон ки қаҳрамони феълии мусобиқа ҳам ҳастанд, инак ҳоло ба хати марра наздик шуда истоданд. даста бисёр пурқувват аст аз ҳисоби ҷалби варзишгарони ботаҷриба ва тӯли солиёни зиёд тими остонаи Қазоқистон яке аз иштирокчиёни беҳтарин дар мусобиқаҳои байналмилалӣ риштаи велосипедронӣ ба ҳисоб мерафт. хотиратон бошад, ҳатто онҳо дар Ҷиро ди Италия, ҳамчунин Вуэлтаи Испания ва Тур де Франс ба таври олӣ ҳунарнамоӣ мекарданд. ҳайати даста аз ҳисоби варзишгарони номии кишварҳои пешрафтаи дунё мукаммал шуда буд ва дар баробари онҳо боз варзишгарони маҳаллӣ ҳам иштирок мекарданд. умуман риштаи велосипедронӣ дар кишвари Қазоқистон хело ҳам рушд кардааст ва дар миқёси Осиё Қазоқистон яке аз беҳтаринҳо ҳам ҳаст, гӯем хато нахоҳад буд. дар воқеъ дар баробари Ҷопон, дар баробари Кореяи Ҷанубӣ онҳо нишондиҳандаҳои бисёр олӣ доранд. ва бибинед, ҳайати пурраи онҳо бо роҳбарии Евгений Гидич ба хати марра расиданд. ҳамчунин ҳамдастаҳои ӯ Юрий Натаров, Игорь Чажан ва Евгений Фёдоров инак ба хати марра мерасанд. хуб, ба ин тартиб бинандагони гиромӣ 7 дастае ки имрӯз рақобатҳоро оғоз карданд ба нуқтаи ниҳоии марра омада мерасанд ва баъд аз чанд лаҳза мо шумо албатта ба таври расмӣ баҳои доварон ва нозиронро интизор хоҳем буд ки чӣ гуна варзишгарон иштироки худро дар рақобатҳои имрӯза ҷамъбаст карданд. басо рамзист ки тоҷикистони азизамон дар рӯзҳои истиқбол аз бузургтарин, илмитарин ва дақиқтарин иди ниёгони азизамон, яъне наврӯзи фархундапай, чунин мусобиқаҳои байналмилалиро истиқбол мегирад ва инам дар баробари тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, боз тарғибу ташвиқи гӯем имкониятҳои сайёҳӣ ва рушди Тоҷикистон дар назди ҷомеаи бузурги
ҳам варзишгарони осиёӣ ва ҳам ҳайати дастаҳои онҳо ба ҳисоб меравад ва табиист боз барои гӯем равнақ ёфтани муносибатҳои бисёр хубу асана миёни кишварҳои гуногун бо тоҷикистони азиз заминаи муайяну бисёр хуберо фароҳам ҳам меорад. дар маркази майдони дӯстии пойтахт бинандагони гиромӣ ҳамон тавре ки шумо медонед муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ ҷой гирифтааст ва он ба муносибати таҷлили 1100-солагии ҷашни давлати сомониён аввалин давлати мутамаркази тоҷикон бо номи муҷтамаи ёдгории оштии миллӣ ва эҳёи тоҷикистон ва муҷассамаи амири аввалини давлати тоҷикон яъне давлати сомониён исмоили сомонӣ сохта шуд. воқеан ҳам бениҳоят диданӣ ва ҷолиб аст. яке аз майдонҳои бисёр муҳим ва гӯем маҳбуб барои сокинони кишвар ба ҳисоб меравад. аксари чорабиниҳои муҳими фарҳангӣ дар кишвар маҳз дар ин майдон ҳам сурат мегиранд ки ин як нуқтаи бисёр муҳими ба ҳамоии тамоми сокинони кишвар аз гӯшаву канори тоҷикистони азиз мебошад. чун болотар сухан аз наврӯз рафт, бояд ёдовар шавем ки наврӯз илмитарин, дақиқтарин ва мардумитарин ҷашни мардумони мост ки аз замони пайдоиш то кунун дар қолаби ҳеҷ идеологияе аз ҷумла ғояҳои диниву сиёсӣ нагунҷид. наврӯз воқеан ҷашни навшавии ҳаёти табиӣ аз рӯи гардиши нуҷумӣ аст ва баёнгари он аст ки ниёгони мо аз оғози таърих мардумони мутамаддин ва илмдоре буданд ки илмитарин ҷашни дунёро асос гузоштанд. шабакаи телевизионии варзиш ҳамаи шумо мардуми шарифи кишвар тамошобинону ҳаводорони худро дар сартосари олам бо ин ҷашни бузурги миллӣ табрик мегӯяд ва чун фалсафаи наврӯз навшавии зиндагиву кору рӯзгор ва фикру мафкураву дидгоҳҳоро бароятон орзу менамояд. баландии муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ 13 метр аст ва он аз фулузоти биринҷӣ сохта шудааст. муҷтамаи бошукӯҳро арки бузург аз сталактит ки дар болои он тоҷи тиллоии диаметраш 5 метр аст ором медиҳад. баландии иншоот аз сатҳи майдон 43 метрро ташкил мекунад ва дар дохили он осорхона ва нусхаи мақбараи сомониён ки ин давлати таърихӣ дар асрҳои 9-у 10 вуҷуд дошт ва пойтахти он шаҳри бухорои шариф буд низ сохта шудааст. аз ду ҷониби муҷассамаи исмоили сомонӣ тасвири шерҳои биринҷӣ рамзи устувори давлат ва кафили сулҳ ва ризояти миллӣ дар кишвар гузошта шудаанд. обу ҳаво ҳам имрӯз бинандагони гиромӣ бо дар назардошти оне ки аз қабл пешгӯӣ мешуд бисёр хуб ва мусоид хоҳад буд барои баргузории рақобатҳо чунин ба назар мерасад ва ҳамзамон ногуфта намонад ки варзишгарон имрӯз дар бахшҳои дигари муқарраршуда бо ҳамоло рақобатҳоро давоми имрӯз давом медиҳанд.
бинандагони азизу арҷманд, ҳамон тавре ки болотар шумо шоҳид шудед, рақобатҳои имрӯза дар бахши даставӣ хотима ёфт дар велосипедронӣ дар шоҳроҳ ва чӣ тавре акнун маълум мешавад 7 дастае ки дар рақобатҳо иштирок карданд, миёни онҳо натиҷаи аз ҳама беҳтаринро тими миллии Қазоқистон нишон дод ва вақти барои ба хати марра расида сарф кардаи онҳо 26 дақиқаву 48 сонияу аз 1933 то сонияро ташкил кард ва онҳо бо суръати миёнаи 53.7 километр дар як соат ҳаракат карданд ва тавонистанд бори дигар унвони қаҳрамонии осиёро дар мусобиқаи велосипедронӣ дар шоҳроҳ ба даст оранд. Ва натиҷаи дуюм ҳамон тавре ки маълум мешавад аз ҷониби варзишгарони кишвари Муғулистон ба қайд гирифта шуд. онҳо аз пешсаф 1 дақиқаву 5 сонияу аз 1377 то сония қафо монданд ва натиҷаи сеюмро чӣ тавре мебинем, варзишгарони ҷумҳурии исломии Эрон ба қайд мегиранд ва онҳо имрӯз соҳиби нишони биринҷӣ хоҳанд шуд бо нишон додани 28 дақиқаву 46 сонияву 576 то сония ва дар баробари ин дастаҳои дигар Узбекистон, Индонезия, Ҳиндустон ва Ироқ ҳам ба хатти марра расиданд. аз ҳамон натиҷаи пастаринро чӣ тавре мебинем, Ироқ нишон додааст ва фарқ байни Эрону Узбекистон ки зинаҳои сеюму чорумро ишғол карданд чандон бузург нест. танҳо 16 сония қафо монданд, тақрибан 16 сония албатта қафо монданд варзишгарони узбек аз ҳамтоёни эронии худ ва ба ин тартиб онҳо натавонистанд ки имрӯз дар қатори ҷоизадорон ворид шаванд. ҳайати Қазоқистон бошад, ҳамон тавре ки барои мову шумо маълум аст, мисли мусобиқаҳои қаблӣ дар қора тавонистанд дар ин ришта муваффақ шаванд. баргузор карда истодааст. шурӯъ мегардад. Ladies and gentlemen, this is award ceremony of men's team race on the 24 kilometers distance. акнун бинандагони гиромӣ мову шуморо маросими ҷоизаспорӣ интизор аст. Which is held in the Republic of Tajikistan. And now, let me introduce the team which took the third place with the record of 28 minutes, 46.576 seconds. The national team of the Islamic Republic of Iran. Ҳозирини гиромӣ, дастае ки зинаи сеюмро ишғол кардааст бо нишондоди 28 дақиқа 46 аз 576 то сония ба саҳна даъват мегарданд. марҳабо. бале, ҳамон тавре ки ровӣ барои мову шумо ҳамкорамон меҳровари кишвар албатта ишора карда истодааст. ҳайати тими Эрон имрӯз тавонистанд бо нишондоди беҳтарини рекордӣ барои худ дар мусобиқаҳои қаблӣ ба хатти марра бирасанд. 31 то сония дастаи мунтахаби мардонаи Муғулистон ишғоли зинаи дуюм карданд. марҳабо, пешвоз бегирем. The second place and silver medalist, the national men's team of the Mongolia. Please welcome. And the first place, the national team of Kazakhstan. Please welcome their gold medalists. дастаи мунтахаби мардонаи Қазоқистон бо нишондоди 26 дақиқа 48 сония ва 93 то сония ишғоли зинаи аввал карданд. марҳабо. خب با این ترتیب بینندگان گرامی دسته‌هایی که امروز اشتراکی بسیار خوب و موفقانه داشتند بار دیگر برای ما و شما معرفی میشوند. تیم ملی ایران صاحب نشانی برنجی شدند و همزمان صاحب نشانی نقره تیم ملی مغولستان گردید و قزاقستان باشد جای اول رو اشغال کرد. شهر دوشنبه محترم سیدزاده تاج‌الدین پرزیدنتی فدراسیای ولاسیپدرونی جمهوری تاجیکستان محترم озодхон давлатшоев و نایب رئیس شهر دوشنبه محترم آدینه‌زاده.
we welcome our guests, the chief, the cabinet of the mayor of Dushanbe City, Mr. Saidzoda Tojidin, the president of the National Cycling Federation, Mr. Ozodkhon Davlatshoyev, and the deputy of the mayor of the Dushanbe City, Mr. Odinazoda. And awards first, men's team of the Iran, which took the third place, and they are bronze medalists. Please welcome. ما استقبال میگیریم دسته منتخبی مردانه ایران رو که برنده مدال های برنجی مسابقه گردیدن. مرحبا. Мирсамид Пурсайёдӣ, Беҳном Ориён, Муҳаммад Исмоил ва Муҳаммад Ганҷханлу чаҳор варзишгаре ки шомили тими миллии Эрон буданд дар рақобатҳои имрӯза ҳунарнамоии воқеан амарзанда нишон доданд ва бо нишон додани беҳтарин натиҷа дар таърихи варзиши кишвари Эрон тавонистанд соҳиби нишони биринҷӣ шаванд ки барояшон албатта ҳумоёну хуҷаста буд. And now, the second place, the national men's team of Mongolia, silver medalists. Please welcome. استقبال میگیریم دسته مردانه مغولستان که زینه دوم را اشغال کرده است. مرحبا. Санбаяр Ямбалятимс, Марал Эрден Батмунх, Батсихан Такзебаяр ва Эрденбат Билгунҷаргал чаҳор варзишгаре буданд ки имрӯз Муғулистонро дар рақобатҳои риштаи велосипедронии даставӣ дар шоҳроҳ намояндагӣ карданд ва тавонистанд соҳиби нишони нуқра шаванд ки барояшон албатта мубораку хуҷаста буд. фурсате фаро расидааст ки мо медалҳои тиллоро тақдим кунем. дастаи мунтахаби мардонаи Қазоқистон барандаи медалҳои тилло дар пойгаи мардон ба масофаи 24 километр. And the gold medalist, the national team of the Kazakhstan, please welcome. Евгений Гидич, Юрий Натаров, Игорь Чажан ва Евгений Фёдоров шомили аъзои мунтахаби Қазоқистон ҳастанд. акнун ба шарафи дастаи пирӯз тими миллии Қазоқистон суруди миллии ин кишвар ҳам садо медиҳад. And the gifts and t-shirt will be presented by the Secretary General of the Asian Cycling Confederation, Mr. Onkar Singh. Please welcome. پیراهن‌های قهرمانی را کاتب گنرالی کنفدراسیون ولاسیپدرونی آسیا محترم انکار سینگ تقدیم میکند. و اینچنین با همه جایزه‌داران تحفه‌ها از جانب کمیته تدارکات تقدیم کرده می شود که آن را
معاونی رئیس شهر دوشنبه محترم دینازاده تقدیم میکنند. مرحبا. And the gifts by the executive committee of the tournament will be presented to all medalists. تشکر زیاد با محترم اودینازاده دلشاد برای تقدیم تحفه ها. Ladies and gentlemen, now please stand for the national anthem of the Republic of Kazakhstan. حاضرین گرامی، سرود ملی جمهوری قزاقستان صدا می‌دهد. بینندگان عزیز و ارجمند، از نزد اکران‌های تلویزیون خود دور نشوید. بعد از چند لحظه موبوس هم گزارش مستقیم خود را از جریان 40مین چمپیونات آسیا با ولاسپدرونی در شهرها ادامه میدیم و نگفته نماند که بخش اول رقابت‌ها در روز یکم علاقه خاتمه یافت و در جریان رقابت‌های دستوی میان مردان تیم ملی قزاقستان قهرمان شد. جای دوم را مغولستان اشغال کرد و صاحب نشان برنجی دسته ایران شد. بعد از چند لحظه رقابت‌ها میان بانوان ادامه می‌یابد. از جایزه‌داران خواهش می‌کنیم که برای عکس خاطره‌ای در صحنه جمع آیند.